ассалому алайкум дӯстони азиз, субҳ бахайр, хуш омадед ба канали мо. Тамошобинони азиз, барои чои новинка беҳад гулои фасони хушрӯш омадагиай бо анам хел сангои зиёди хамилён задаги. Марҳамат, беҳад рангош хушрӯан, гулошонам 200 сомон як либос шай. Марҳамат, агар дар кор бошад нависед, касе ки бо опто мегира бо арзон мешава аз ин нархо. аз ёди чанд рангай вай рангошам шумода нишон метиҳам, метавонед интихоб кунед. ина марҳамат дӯстони азиз, ана ин ранги сабзш. ози ман шумода зарча нишон додам, ана ин намудаш сабзай, заминаш серияй. Марҳамат, хоҳед аз инаш гиред. чӣ хеле ки дида истодаед, сангои ино беҳад зиёдан, барои амун нархи ино 200 сомонай, оптумда бо арзон мешава. ана ин ранги кабутуш. Кабучам бинед, заминошона ҳар сеша, и ҳар душ заминош серияй, ау зарде ки ман нишон додам, заминаш вай буд молочнови буринда, сафеди ширчоӣ. хулас ина се гули фасони хушрӯ, се ранги фасон 200 сомонӣ. ҳозиҷада бо новинка чандта омадагиай, у новинкорам нишон метиҳам, метавонед аз уно интихоб кунед. инчунин ана ин гули нав дидед, фасон иам санги бисёруш 200 сомай, санги камуш бо арзонтаракай. ана инҷа сафед дора. марҳамат, ранги сафед хоҳед, ранги сафед. ана баъд бо ҳаст сабз. ана ми намуд сабз ози мо дадай атнатониёша беҳад бисёр гирифтан. ҳозир бошад амхе сабзи амхел гулдор шомадай, сангои хамилёни дизайн. марҳамат, ана бо сери дора. ҳамаи ҳамино гули новинкаян, як либосаш 200 сомонан, санги бисёруш, ҳамешам ба назар гиред. ана ин сафед, и гул буд, боз ҳам бори навда дубора аз ин гуло заказ кардан. ина марҳамат, ана ин гул се ранг дорад. инчунин ана ин гул тамом шидаги буд, аз ин боз ҳам бори навда омад. метавонед аз инам интихоб кунед 200 сомон. и 230 сомон буд пеш, ҳозир бошад бори навда 200 сомон омадаги. амхе санги бисёри хушрӯкатӣ. дӯстони азиз, ана иноям гулои новинкаян. марҳамат, 200 сомона як либосаш. ва ана ин намудо агар дар хотир дошта бошад, ино 210 сомон будан, ҳозир бошад 200 сомонӣ омадагиян. ҳамхели сангои бисёр катӣ, сангои хамилёни зиёди наздикатӣ. чӣ хеле гуфтам, аз ин чанд ранг омадай. ино араб гулан, дар хотир дошта бошед, паплину шолгда буд тобистонда ҳамин нусха. ҳозир бошад дар анамин барашка омадагиай. ана бинед чӣ рангакои хушрӯ омадай. хулас ҳамаи ҳамино новинкаян. кадомеш ки дар кор шид, шумо сурат гирифта партоед, доставкара ман мефаҳмонам. воқеъ саломат бошед, хайр.